ҷамолиддин неъматзода сархатиби ноҳияи рӯдакӣ ва писари муфтии собиқи Тоҷикистон Амонулло Неъматзода ки баъди расонаӣ шудани видеои даштномдиҳиаш дар масҷид дар сархати хабарҳо афтод, баъди даъваташ ба суҳбат аз ҷониби мақомот дар бемористон бистарӣ шудааст. мақомоти кумитаи дин қаблан гуфта буданд ки навори бадгӯиву бадрафтории сархатибро тафтиш хоҳанд кард. Афшини Муқим, сухангӯи кумитаи дин, рӯзи 17 май ба радиои Озодӣ гуфт, шуъбаи дини ҳукумати ноҳияи рӯдакӣ Ҷамолиддин Неъматзодаро барои амалҳояш даъват кардааст, вале Неъматзода бемор ва дар беморхона бистарӣ будааст. баъд аз мураххас шудан аз бемористон ӯро муҳокима мекунанд, афзуд Афшини Муқим. қаблан гузориш шуда буд ки рӯзи 7 май дар масҷиди деҳаи Дарёободи ноҳияи рӯдакӣ пеш аз намози таровеҳ байни имомхатиб ва чанд намозгузор ҷанҷол шудааст. имоми ин масҷид Ҷамолиддин Неъматзода писари муфтии собиқи Тоҷикистон Амонулло Неъматзода мебошад.